дар толори мардумшиносӣ ки толори навбатӣ осорхонаи 2700 солагии Кӯлоб аст, тамошобинон пеш аз ҳама бо ҳанамун яъне идомаи таърихи Кӯлобро мебинанд. дар Кӯлоби то солҳои 1917 17 гузар ё 18 гузар будааст ки ҳар гузар, ҳар кӯча, ҳар маҳал бо ҳунаре машҳур будааст. масалан кӯчаи чармгарон, кӯчаи заргарон, кӯчаи оҳангарон, кӯчаи кулолгарон ва хушбахтона то имрӯз аксари ҳамин кӯчаҳо бағал аз 7 кӯча боқӣ кӯчаҳо бо номҳои худшон монданд, ҳарчанд ки ҳунарҳо аз байн рафтанд то андозае. валекин амон номи кӯчаҳо, ҳастии кӯчаҳо имрӯз муаррификунандаи ҳунарҳо аст. мо кӯшидем ки дар ин толор ана ҳамун ҳунари мардумиро, ҳамун кӯчаҳое ки дар он ҷо ҳунармандо ҷамъ шуда маҳсули дасти худро нишон медоданд, дар ин ҷо нишон диҳем. дар ин қисмати намоиш бошад кӯчаи ҷувозхона ки имрӯз ҳам аслан агар дар номи расмӣ ҳам набошад, лекин мардум анамин номро имрӯз ба номи гузари Завуд мешиносад. дар ин қисмат мо гӯшаи ҷувозхонаро нишон додем ки шакли ҷувоз аслан аз кунда дар ин ҷо нишон дода шудааст ва муҳаррики анамин ҷувоз асп мебошад. мо ба хотири аспро нишон додем ки асп анамин ҷувозро, амин кундаи ҷувозро ба ҳаракат медарорад. ва дар қисмати пушти кунда бошад аробаҳое ки барои кашонидани маҳсулот ва дар болои ароба бошад хурмаҳое ки барои гирифтани равған. албатта мо хуб медонем ки равған аз зағир, ҳар гуна хорҳо ва пунбаи пахта омода мешавад, дар ин ҷо нишон дода шудааст. дар баробари ин ҳама тарзи бофтани хурҷинҳо ки мардуми мо пештар аз пӯсти дарахт хурҷинҳо омода мекарданд, баъд сабад бофтанд. бинобар сабаби набудани техника ва ин шароите ки имрӯз ҳаст набуд, ба ҳамон хотир мардуми мо ба гов, яъне ба истилоҳ барзагов заминҳоро шудгор мекарданд. мо дар ин ҷо юғу испорро нишон додем. ва дар баробари ин ҳама бошад тарзи пӯшонидани болопӯш ки аввал бо хас мепӯшонданд ва баъдан бурё пайдо шуд. шароите ки пеш рафт бурё пайдо шуд, баъдан бо бурё ки мепешонданд мо дар ин ҷо нишон додаем. дар ин қисмат бошад кӯчаи нонвои поёну боло ки имрӯз расман номаш ба ҳамин машҳур аст. мо дар ин ҷо як шакли аловхонаро нишон додем ки ду кадбонӯи кӯлобӣ, зани тоҷик дар ин ҷо нишаста ба нонпазӣ машғуланд ва ҳар ашёе ки барои нонпазӣ дар кор аст дар гирди чакдон нишон дода шудааст. аз қабили намакдон, мухпар барои нонро гул задан, баъд рафидаҳои гуногун ҳаҷме ки мардуми мо пештар кулча мепухтанд. инчунин занҳои мо дар ҳунари нонпазӣ кулчаи кӯлобӣ, чапотии кӯлобӣ машҳур ки аст, мо дар ин ҷо рафидаҳои калонро нишон додем. имрӯз ки ҳамин косаҳое ки барои хамир кардан, хамирро зӯларо херидан ки имрӯз аз мису аз алюмине ҳаст, дар гузашта мардуми мо аминро аз чӯб омода мекарданд ва номашро карсон гирифта истифода мебурданд. дар баробари ин ки дар мардуми мо расм буд ки ҳамин ки нони ҷӯ шуд ҳатман бояд бо сафедӣ ё қурутоб ё шакароб бошад, ба ҳамон хотир мо дар сабад қурутро ва инчунин дар халта бошад халтаи дуғро нишон додем, ба маърази тамошо гузоштааст. дар ин қисмат бошад гӯшаи чармгарӣ. дар шаҳри Кӯлоб кӯчае ки имрӯз ҳам бо ҳамин ном кӯчаи чармгари поён машҳур аст, дар гузашта ҳунармандҳо дар ҳамин ду кӯча ҷамъ омада аз пӯсти ҳайвон ҳам пойафзол омода мекарданд, ҳам либос. дар ин маҳалла бошад тақрибан то 70 та устохонаи чармгарӣ вуҷуд дошт ки дар 50 таи он либос омода мекарданд ва дар 20 таи он пойафзол. мо тарзи чӣ хел пӯстро тоза карданро дар ин ҷо нишон додем ки марди ҳунарманд бо санги дуруст чӣ хел пӯстро соиш медиҳад, тоза мекунад. ин дар байн бошад марди ҳунарманде ки бо пойафзолдӯзӣ машғул аст, нишон дода шудааст. дар қисмати дигар бошад марде ки пӯстро тунук мекунад барои шинам шудану хуб омадани амун либос. дар қисмати пушти ҳунармандо бошад маҳсули дасти онҳо пойафзолҳои гуногун ҳаҷми занонаву мардонае нишон дода шудааст ки бисёр
ана зебову шинам будани онро нишон медиҳад. дар ин қисмат бошад ана қолабҳои пойафзолиҳо ки аз чӯб омода мекарданд нишон дода шудааст. имрӯз албатта ки мисол аз пӯст ки мисол бо даст либос омода ки намекунанд, як ҳунар аз ҳамин ҳунар мондагӣ ҳаст, яъне омода кардани зини асп ки имрӯз аспоро ё ба истлоҳ човандозо ҳамин корро мекунанд ки аз ҳамун гузашта ҳамин ҳунар ба мо ба мерос омадагӣ ҳаст. дар ин гӯша бошад гӯшаи бофандагӣ ном дорад ки дар даврони шӯравӣ кӯчаеро гузар яъне маҳаллаеро бо номи қориё номгузорӣ карданд. дар он ҷо тақрибан мардони нобино дар он ҷо ҳунармандоне ки нобино буданд ҷамъ меомаданд ва ҳамин дастгоҳҳои хурди гилембофӣ ба гилембофӣ машғул мешуданд. дар қисмати пушти дастгоҳ бошад дар хурмаҳо гирифтани яъне хурмаҳое ки барои гирифтани ранг истифода мешуданд нишон дода шудааст. дар баробари ин бошад шонаҳо барои тоза кардани ҳамин гилем. мо ки ҳунари бофандагиро дар ҳамин ҷо нишон додем, дар баробари гилембофӣ инчунин сабадбофиро ки як навъи ҳунари бофандагӣ аст нишон додем ва инчунин ба истлоҳ шуғ мегӯянд ки барои маҳкам кардани гирду атрофи бино истифода мешаванд, ба ҳунари бофандагӣ дохил мешавад. мо дар ин ҷо нишон додем. ҳунари кулолгарӣ ҳам яке аз ҳунарҳои қадимаи мардум мебошад. аслан ин ҳунар дар давраи асри биринҷ пайдо шуд. бинобар сабаби набудани техника, бинобар мафкураи инсон ки сустар буд, дар он вақт ҳамин зарфҳои кулолиро шаклан оддӣ месохтанд ва бо даст медохтанд ва барои сохтани як зарфи кулолӣ то 5 нафар, яъне масъулнокии кор зиёд буд. дар рафти тараққиёту дар рафти пешрафту ки дастгоҳи кулолгарӣ пайдо шуд, ба ҳамин хотир як одам метавонад ки як зарфи кулолиро пухта мисол ба бозор ё мисол барои кор истифода барад. дар ин тараф бошад хурмаҳои гуногун ҳаҷм ва аслан хокае ки барои кулолгарӣ дастрас мешуд аз муъмира ки имрӯз дар он ҷо заводи хишт аст дастрас карда кулолгаро ҳамин зарфҳоро аслан аз ду намуди хок, яке хоки сурхчато ва дигаре зард сохта истифода мебурданд. гӯшаи дигари намоишии мо ин гӯшаи роҳи бузурги Абрешим. роҳи бузурги Абрешим роҳе ки Чинро бо Осиёи Марказӣ пайваст мекунад. аввалин маротиба қарор дар бораи ин роҳ соли 121 то мелод аз тарафи Уди императори Чин бароварда шуд ва аввалин маҳсулоте ки бар ин роҳ бароварданд ин матои абрешимӣ буд. ба ҳамун хотир роҳ ном гирифт номи Абрешим. ин роҳ кӯлоб ки дар маркази ин роҳ қарор дорад аз тарафи Ҳулбуг ба Кӯлоб, аз Кӯлоб тавассути Шамсуддин Шоҳин ба Дарвоз, он тараф аз Помир ба Чин мепайвандад. ва имрӯз дар ҳамкорӣ бо Ҷумҳурии Мардумии Чин ин роҳ бо номи роҳи Кӯлоб Кӯлма Қайроқум дар шакли нав, дар технологияи нав барқарор шуда истодааст. роҳе ки тамаддунҳоро ба ҳам мепайвандад, ба ҳамон хотир роҳи бузурги Абрешим аст. ҳунари чӯбкорӣ ҳам яке аз ҳунарҳои маъмулии мардуми тоҷик мебошад ки дар дохили ин ҳунар боз якчанд ҳунари дигар дохил мешаванд. аз қабили кандакорӣ дар чӯб. дар ин ҷо ҳамсилаи нишон дода шудааст ки дар чӯб дар шакли зебо кандакорӣ шудааст. инчунин сохтани гавҳора, сохтани асбобҳои хӯрокхӯрӣ аз қабили қошуқ, кафлес, тавақҳои гуногун ҳаҷме ки мардуми мо истифода мебаранд, намакдон ва дигар асбобҳое ки аз чӯб омода мешуданд, ҳунармандони мо аз ӯдаи ин хуб мебаромаданд. дар баробари ин ҳама созҳои мусиқӣ аз чӯб сохта мешуд. баъдан ҳатто дастгоҳи ҳунармандӣ ки дар он ҷо чархҳои русиву тоҷикӣ барои бофтани ришта нишон дода шудааст аз чӯб, ҳалоҷӣ барои пахтаро кунҷидан аз чӯб сохта шудааст. дар ин тараф бошад марри чӯбкорро ҳангоми кор дар болои чӯб нишон дода шудааст ки яъне мо дар образи ки дасти инсон гул аст ба истлоҳ ки як ривоят ҳаст, яъне ҳамин мард гӯё ки ҳамаи ҳамин асбобҳои чӯбиро яъне худаш месозад.
аслан чӯбҳое ки дар табиати мо аслан ҳунармандои мо зиёдтар истифода мебаранд бисёр муфид ҳастанд. Ин чӯбҳои зардолу бетут бисёр истифода мешавад. ҳунари мисгарӣ ҳам яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми мо мебошад ки ҳатто тибқи ривоятҳои таърихӣ дар давраҳои асри бирюн бисёр дар як авҷи аъло авҷ гирифтагӣ буд. ин ҳунарам яъне маҳсулоти мисиам ба мисли маҳсулоти оҳанӣ дар натиҷаи гудохтан дар оташ ба тариқи об кардан сохта мешавад. Дар ин тараф мо яъне мисгаронро нишон додагием ки устоду шогирд, яъне устод ба шогирд тарзи сохтани анамин асбобҳои мисиро нишон дода истодааст. хусусияти мис нисбат ба оҳан дар ҳамин аст ки ҳам масъулнокии кор сабуктар аст, корро сабуктар мекунад ва ҳам маҳсулот дар дохили мис вайрон намешавад. Яъне нигоҳдорӣ дар дохили нисбат ба оҳан дар мис зиёдтар аст. ва инчунин асбоби мисӣ нисбат ба оҳан хусусияти дигараш дар ҳамин аст ки мис вайрон намешавад, яъне занг намехӯрад. дар ин ҷо бошад намунаҳои аз ҳунари мисгариро нишон додаем ки яке аз намунаҳои бузурги анамин ҳунари мисгарӣ зарфҳои гуногунҳаҷме ки бо хати кӯфӣ навишта мешаванд ки асри 14-ро дар бар мегирад ки дар ҳамон давра мо дар зери хилофати арабҳо ки қарор доштем ва ҳам хотир нақшҳои ислимин, яъне нақшҳои исломӣ дар ҳамин маҳсулотҳо зарфҳои мисӣ истифода мешуданд. ҳунармандони мо бошад ва ҳамин хатҳоро дар ҳамин зарфҳои мисӣ истифода мебурданд, яъне нақошӣ мекарданд. намадмолӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи халқи тоҷик ба ҳисоб рафта бештар дар минтақаҳои кӯҳистони Тоҷикистон, он мавзеъҳое ки ба парвариши чорпои хурд машғул аст, маъмул мебошад. намад мафраши ғафс сабук, гарму мулоим буда, андозаи он 2-3 метр ва ғафсияш 0,5-1 сантиметр мебошад. намадро аз пашми чорпои хурд, гӯсфанд ва бузи ангорӣ ва бара истеҳсол мекунанд ки барои сармои зимистон хеле мувофиқ аст. ҳунари намадмолиро дар минтақаи Кӯлоб намадмонӣ мегӯянд. бо ин ҳунар ҳам мардон ва ҳам занон машғул мебошад. тақрибан 8000 сол пеш одамон ҳунари намадмолиро шурӯъ карда буданд. аввал намадро аз пашми ҳайвоноти ваҳшӣ истеҳсол мекарданд, аммо ин чандон кори осон набуд ва барои пашми ҳайвоноти ваҳшӣ барои часпоиш он қадар мувофиқ набуд. аз ин сабаб аз пашми гӯсфанд ва бара истеҳсол мекарданд ки чунки аз як сар гӯсфанд то 5 килограмм пашмро ҷамъоварӣ мекарданд. чакан таҷассуми дунёи зебоист ки бо риштаву рангҳои гуногун омода мегардад ва ин оламест ки бо тасвирҳои нотакрораш дили ҳар як бинандаро ба худ тасхир месозад. вожаи чакани кӯлобӣ ё чаканпӯшони кӯлобӣ тӯли солҳост ки вирди забонҳои мо гаштааст. ин ҳунари мардумӣ аз қадим аз насл ба насл то ба замони мо омада расидааст. чакан аввалин маротиба дар сатин, крепсатин ва пасон дар лазҳои гуногун омода мегардид. дузандагони мо бошанд дар чакан тасвирҳои офтоб, моҳтоб, пайи гундишк, гули шамшод, туморча, пайи зоғ ва оваву каҷакро дидан метавонем. гӯшаи дигари моро идома медиҳад хонаи тоҷикӣ. хонаи тоҷикӣ бо ороиш ва нигораҳои қадимаи худ анъанаҳои нек ва зебопарастии миллати тоҷикро таҷассум мекунад. дар хонаи тоҷикӣ ҳунарҳои мардумӣ дида мешавад, аз он ҷумла чакандӯзӣ, қуроғдӯзӣ, мисгарӣ, заргарӣ, гаҳворасозӣ ва ғайраҳо. дар қисмати даромадгоҳи хона 2 парда бо матои сурх
با متاع سرخ گلدوزی کرده شده به در خانه تاجیکی آویزان می باشد. در دو قسمت دیگر باشد طرف چپ و راست خانه تاجیکی چادرهای چکندوزان کلابی به نمایش گذاشته شدگی هستند. در قسمت مابین باشد ما چادر قراقی را دیده می توانیم و در دو طرف خانه باشد صندوق های گل پرتافته شده را می بینیم که در بالای آنها کرپه و کرپچه ها با روی پوش چکنی آرا داده شده است. در بالای روی پوش چکنی بالشت های چکنی گلدوزی و قراقی را ما دیده می توانیم. در خانه تاجیکی موی سفید را می بینیم که در دست دوتار با زمزمه آهنگ مشغول می باشد. در پهلوی موی سفید ما همسرش را دیده می توانیم که به جنباندن گهواره مشغول هست. روی گهوارگی باشد چکندوزی کرده شده است. در این قسمت باشد ما دختر بچه را دیده می توانیم که به بازی کردن سنگچه مشغول هست و در گرد دختر بچه باشد ما لختک های از رشته های رنگه آماده گردیده را می بینیم. نمد هم یکی از هنرهای قدیمه می باشد که در خانه تاجیکی ما آن را دیده می توانیم. یکی از هنرهای معمول نیاگانی ما می باشد که در خود شهر کلاب نیز این هنر خیلی وسیع استفاده می شد. میسگری نیز دیده می شود که در این قسمت ما دستشویک مسی را می بینیم در خانه تاجیکی. در قسمت مابین خانه تاجیکی باشد سر و دسترخوان یعنی آرایش سر و دسترخوان ملی تاجیکی را دیده می توانیم که در خانه دسترخوان با آرایش سبد میوه، نان، چاینک، پیوله آرا داده شده است. در قسمت دیگر خانه تاجیکی دو نمود پایافزارها را دیده می توانیم که یکی زنانه، دیگر مردانه، یکی چوبی، دیگر چرمی می باشد.